Ассалому алейкум бародарҷонони азиз, дӯстони меҳрибон. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо, ба канали Турдимурод Кавракович ва яъне ки канали Турдибой. Бо шумо ҳастам Турдимурод Кавракович. Бародарҷонон, ба хости шумо бозии рақами 18 старт додем. Дар бозии рақами 18 бозии арзона кай нархи билет 250 рубл. Призод омаданӣ бошем. Дар призо 3 та Opel, 2 дона мотоцикл, 3 дона телевизор, 100 сомона, 200 сомона, 300 сомона, 400 сомона, 500 сомона, 700 сомона, 1000 сомона хеле призод дорем. Бародарҷонон, мошино дар ватан, дар Тоҷикистон ай. Оз видеоша мебинем бародарҷонон. Дар охири видео метонен мошинора хатшона қабул кунед, метонен мошинора худша қабул. Мотоцикл ҳам ҳамон хел. Мотоцикл ҳам метонен худша қабул кунед ё ки набоша худша қабул. Мотоцикл вообще хай накарда, коробкада салафанш хатия якм савор мешавад. Метонӣ ки мотоцикл сабира кардагиша бигири бираи, метонӣ сабира нокарда мегири хонада, дафтарчашам хуй мекунӣ, худат сабират. Бародарҷонон, нархи билет 250 рубл. Сбербанк WhatsApp 867 175 66 04. Даҳми рақамо 250 рубл мепартоед, чекша сахранӣ мекунед, дар WhatsApp мепартоед. Як рӯз нашуда билетатон меояд. Чека партофти бародар сабр кун. Камтар сабр кун. Очин хати билет нависта рафтестем, билетот меояд бародарҷон. Озида иштироку ягон приз беҳтарин насиб гардад. Бародарҷоно, ай Тоҷикистон мехара. Ай Тоҷикистон Душанбе Сити ҳам наминҷа мондагием. Душанбе Ситира мепартоед, чекша скриншот мекунӣ ё ки сахранӣ мекунӣ, дар WhatsApp мепартоед. Ман инҷа меборам шод омадаги боша. Ҷошта билетатон равон. Насиб боша, общий количество билет 4500 дона мешавад. Приз мо 130 дона. 130 дона приз ай. 3 дона мошин, 2 дона мотоцикл, 3 дона телевизор, ай 100 сомона саркарда то 1000 сомонара призои пулӣ дорем. Барои дастгиритон ҳаматонро раҳмати калон. Бародарҷоно, марҳамат, мошинора тамошо кунед. Подписатсия кардаги бардаро накардаги бардаро подписатсия кунед. Лайк намондаги бародарҷоно лайка монед. Насиб боша хел дастгиро гизара рафта мегирад, я дуруст баъд насиб боша муайян мекунем. Сарбаланд хонобод бош.